ман бовар дорам ки байни ҳар яки мо одамое ҳастанд ки дар ҳаётшон корҳои муҳимтар аз он корие ки имрӯз мекунанд, не ки ӯ кори муҳима ӯ барои рӯзи фардо мондагиянд. Мисол ай пага сар мекунем, ай ҳафтаи оянда сар мекунем. Вақтчона дар кор мисол камтар бигзаронанд, бо падару модаршон, бо аъзои оилашон бигзаронанд. Суханое доранд дар дилшон, барои одами муҳим гуфта наметавонанд. Тофи дига мегум ё ки пага мегум, ё ки ягон привичкаҳои баде ки ҳастай бояд партоянд, хай пага мепартом ша, хай ай моҳи оянда мепартом ша, хай пага давидана сар мекунам, спорта заниматсия карданаша сар мекунам. Ҳами пага давом ёфтан мегира як умр. Ай бисёр одамо ва и пага ҳеҷ вақт нест ки бираса. Ва бо ҳаст одамое ки прикол мекунанд, хай я пага ёхе. Одаме ки имрӯз дар бораш гап мезанем, аз ана ҳами кор ранҷ мекаша ва тамошо кунем ки дар ҳаёти ӯ чӣ рух дод ки ӯра ягон намуд медитсина, ягон намуд одам, ягон намуд сум ёрдам дода наметавонад ай корош. Тамошо кунем ки бо ӯ чӣ рух дод ва ӯ дар ҳаёт чӣ пушаймонӣ кашид, барои кадом корош пушаймонӣ кашид ва и ҳодисае ки бо ӯ рух дод ӯра чӣ гуна тағйир кард, ба кадом тараф. ҳамада салому алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ва бародаро, касе ки агар ай конкурс намедонам случайно агар гузаштанша дарак наёфта боша, ман ссилка дар описание мемонам, метавонем ба ҳам ссилка бидироен, бигзарен, тамошо кунем прямой эфириш чӣ хел гузашт ва рӯйхати одамои бурдагира ва одамое ки варзиша хуб мефаҳманд. Шумо метавонем бародаро дар борди ҷангувар бозингарои дӯстдоштаи хитон сум кор кунен ва ба промокоди канал бонус ба даст биёрен. ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепит кардагия. Агар надонем ки ба наздики бои кияй бозиёи кияй, метавонен и хабара аз канали SM Sport дарак биёбен. Ссилкаи канал дар подсказкаи видео ва ё ин ки дар описание ҳам аст. Историяи Алекс Льюис шуморо хеле ҳам ҳайрон месозад, маҳз охиронаш ки дар охир чӣ ҳодиса шуд. Бисёриҳо мо дидагием ҳолатҳоеро ки я намуд одамое ки ба бемориҳои хеле безеб гирифтор шудагиянд, як мӯъҷиза мешававу ӯ аз и дардо шифо меёбанд, не ки и ҳолат аз ҳазорта якта мешавад. Алекс зиндагии оромона, зиндагии оддӣ дошт бо ҳамсараш Люси ва писари 3 солааш Сэм. ӯ шавҳар ва падари хеле беҳтарин буд ва писараш хеле ҳамуро дӯст медошт. Мисол қатъи писараш ҳам ҷура буданд, ҳам падару писар. Ва Алекс боша заниматсия мекард корҳои сохтумонӣ. ӯ ба ипотека хона мегиранд, кору борои бизнеси недвижимостион зур мешава, мошин мегиранд ва план мекашанд ки ба Франсия истироҳат раванд. Яъне ки ҳаёт чӣ хеле ки ҳар як оила орзу дора, ҳамин хел мешавад. И хел фикрӣ кунӣ, ояндаи хел семья дурахшона. Не ки чӣ хеле ки мегӯянд, ҳар он чизе ки ман хостам, на он мешавад. ҳар он чизе ки Худо хост, ҳамон мешавад. Як рӯз Алекс хича хеле бад ҳис мекунад. таби баданаш баланд мешава ва симптомош монанд буд ба симптоми зуком. 10 рӯз аз байн мегзарад, состояни мард хуб намешава, аз инда бадтар мешава. Аз ҳама безебиш ҳамин буд ки ангуштои дасташ сияҳ шидан мегиранд, яъне ки дариҷа чӣ гапи дига буд. Алекса ба больница хоб мекунанд. баъди ташхис маълум мешавад ки як қатор бемориҳои инфексионӣ дора организмаш. Стриптококковая инфексия группаи А ки и прогрессировать мекунад то синдроми токсични шока, стептицемии ва микротический фасид. Яъне ки иҷа терминои медицинские ҳами қадарша бугум оддӣ карда ки ба ин намуд беморӣ гирифтор шидан, медонен шанс чӣ хел фаҳмонам. Тасаввур кунед як лотерейни компанияе ки миллион лотереё дора ва дар дуруни ҳамун як приза. Шанс ай ана ҳамун компания лотерей харидан ва призша ягона призша бридан осонтар чем одаме ки гирифтор мешавад ба ҳамин намуд касалӣ. Имена чӣ хеле ки ай ҳами аст. Мард оҳиста аъзои баданша аз даст додан мегирад. қариб ки як рӯз пас ҷарроҳӣ гузаронда мешавад ва дар ҳар як ҷарроҳӣ бадани и одама бридан мегиранд. Рӯз аз рӯз организми и мард хидша мехӯрд, не ки и кора ягон кас манъ карда наметавонист. духтуро танҳо як кор да успед мекарданд, ҷои мурдагии бадана биранд ва дар натиҷа ин ҳами хел видеое ки шумо мебинед. Лавоша агар пурсен ки дар лави чияй, лавам бародаро чӣ хеле ки дасту пош нобуд шидан мегира, ҳамин хел организм пусида рафтан мегира, маҷбур мешаванд ки аз пушташ пуст бигирану лавша вастановид кунанд. ман фикр мекунам ки гуфтан нест дар бораи оне ки чӣ намуд дард ранҷа и таҳаммул кардагия. духтуро 3% шанс додагиянд дар бораи зинда монданаш. Алекс 2 бор ба кома меафта ва ҳар як боре ки аз кома бармегарда ҳушор мешава, ӯра шинохта намешид. ҳатто
писараш ки чӣ қадар бо ӯ якҷо буданд, чӣ қадар ӯро дӯст медошт, намешиносаш падари хича ва метарса ай видео. Чӣ меҳру муҳаббате ки дар пеш буд ки ҷои нобуд мешаванд. Ҳама чӣ дар ҳаёти мард тағйир меёбад. Танҳо як чиз мемонад. Отношенияи Люси, яъне ки занаш. Беғарзи падару модараш ягона одаме буд Люси ки бо ҳамроҳии мард истод, ӯро дастгирӣ кард ва чӣ хеле ки ӯ буд қабулш кард. Зан мегӯяд ки дар пеши чашми ман Алекс аъзои баданаш нобуд мешид. Не ки барои ман муҳим ҳамун буд ки Алексе ки дар даруни ӯ ҳастай ҳамун гум нашава, Алексеро ки ман дӯст медоштам ҳамун гум нашава, барои ман басандае. Ва мегӯям ман ба худам гуфтам ки ман метавонам таҳаммул кунам онеро ки ӯ аъзои баданаша аз даст метаҳад. Не ки ман наметавонам таҳаммул кунам аз даст додани худи ӯра, одаме ки дар дуруни ӯ ҳастай ӯра. Алексе ки мо бо ӯ нақша мекашидем ки истироҳат мерем, Алексе ки аз ӯ одам ман фарзанд дорам. Ва ҳама вақт мегуфтам ки барои ман муҳимае ки ту худ ай даст натӣ. Тамом. Ва баъдан Алекс мега ки чӣ гуна таъсир расонд ба ӯ ҳамсараш. Дар ҳолати дар уқёнуси дард қарор доштан ягона одаме буд мега ки дар бари ма буд. Ва ин хел ҳолат барои одам мефаҳмона ки одам бояд қадр куна шахсоеро ки дар ин хел вақт дар баршанд ва ҳаракат куна ки шанси ҳаётта чӣ хеле ки мехоҳӣ ҳамун хел гузарондана аз даст натӣ. Ман ягон чиро тағйир дода наметонистам. Дар ягон чӣ ман таъсир расонда наметонистам, мега Алекс. Як рӯз пас ҷарроҳӣ мегузаронданд. Ҳар вақте ки ман ба худ меомадам, як ҷои аъзои баданам кам шидагия. Чизе ки ман дар он вақт ҳис мекардам, хубтараш ба ёд наёрем. И аз ҳама вақтҳои бадтарин буд. бовар кунед, мегӯяд барои ман ҳамин қадар вақт бисёр буд ки ҳаёти худам тағйир будам ва буфаҳмам ки чизое ҳастае ки барои фардо гузоштан мумкин нест. Ман ба худам ваъда додам ки агар зинда монам, ҳамон хеле зиндагӣ мекунам ки мехостум, не ки ҳеҷ вақт наметонистам ҳамеро карда. Ҳама вақт барои фардо мемондам. ҳозир вақт нест, ҳозир ман тайёр нестам. Интизор мешидам ки кай вақт пули ипотекаро метем, кадом вақт писарам калон мешава. Ана баъд дар он вақт аз пайи худам, аз пайи истироҳату ширинии ҳаёта чашидан мешам. ҳане ки дар байн ин ҳодиса рух метаҳад. ҳамаи нақшаҳо барбод мерава ва ягон чӣ намемонад танҳо ба ғайр аз оне ки чӣ хеле ки боша набоша, аз нав саркунӣ нақшаҳое ки дар пеш анҷом надода будӣ. бисёриҳо аз ман мепурсанд ки одам барои чӣ пушаймонад? Барои чӣ пушаймонӣ мекашад дар вақте ки дар дами маргай? Амма бовар кунед, мешава фикр кунем ки дар дами марг будам. Ман намедонам дигаро чӣ хеланд, не ки ман пушаймонӣ мекашидам танҳо барои як чиз, аз корҳои накарда ва суханҳои ногуфта. ман дар як лаҳза фаҳмидам ки чӣ қадар муҳимай ҳамун кореро кунӣ ки мехоҳӣ. муҳим нестаи қадами калона ё ин ки майда, ва ишам муҳимае ки чизе ки ту мехостӣ гуфтӣ ё ин ки хомӯш истодӣ. ҳоло вақте ки ман ҳамаи чиза аз даст додам, чизе ки мехоҳам ҳаракат мекунам ки ҳамуро кунам ва чӣ сухане ки аз дил мебарояд ҳаракат мекунам ки ӯро бугум. аз ҳамаи корҳо ман ҳамин қадар гуфта метавонам ки ҳаракат накунед дар ҳаётон ҳамин хеле бошед ки баъдан як рӯз пушаймонӣ кашен аз корҳои анҷом надодатон ва суханҳои нагуфтатон. мара худо шанси дубора дод, бисёриҳо да шанси дубора намешавад. ҳозир шумо мебинед ки ман чӣ хеле зиндагӣ мекунам. ҳаёт ман ҳамон хеле мегузаронам ки мехостум, орзу мекардам. орзуҳои худма ман амалӣ намекардам ба хотири мушкилии ҳаёт, пули ипотека, калон шудани фарзандо. яъне ки чизҳое ки ман дар аввал нақша доштам, имрӯз оҳиста оҳиста ҳаракат мекунам ки анҷом будам ва одамое ки барои ман арзанданд, барои ман қиматанд, чизе ки дар дилам дорам мегумшонам. писари ман танҳо дар 7-солагиш тонист дарк кунад ки чӣ кор бо ман рух додагия ва мара буфаҳмад. барои ман хеле қадр дорад муносибати байни мо ки як мӯъҷиза шуд ки и баргашт. дар як лаҳза ман фаҳмидам ки муҳим нестае ки хонаи ман чӣ хелияй, муҳим нестае ки дар шоти банкии ман рақами чандта нол дорай. ман ҳамин қадарша фаҳмидам ки муҳимаш ҳамияе ки дар лаҳзаи охирон нафас баровардан ман ба худам бугум эй, чизе ки метонистӣ кардӣ. баъзе шид, баъзеш нашид. муҳим ҳамияе ки ту ҳаракат кардӣ ки бикунӣ. ту ҳамун чизоеро кардӣ ки метонистӣ карда. ва муҳимаш ҳамияе ки ба он нигоҳ накарда ки гарчанде ки талхам боша, ту рост гуфтӣ. муҳим ҳамияе ки ту дар пеши номуси худо соф бошӣ. бале бародаро, ман
фикр мекунам ки ин ҳолате ҳастае ки бисёри одаморо заставид мекунад камтар ҳаёти худшона дигар хел фикр кунанд. И дар ҳамаи мо ҳастае ки бисёр одамо даже худшона аҳамият наметиҳанд, худшона нигоҳ намекунанд. Хай имрӯз ман кор дорам, имрӯз проблемае, пага ин кора, ӯ проблемаро буд кунам, ин проблемаро буд кунам, баъдан мекунам ша. Мо фақат як чиро намефаҳмем ки дар чӣ хато мекунем ки мегем баъдан мекунам, гӯё ки мо медонем ки ҳамин баъдан ҳаст. Дар асл мо намедонем ки баъдан рух метаҳад ё ки наметаҳад. Корҳое ҳастае ки мо мегем пага мекунам ша, моҳи дига мекунам ё ки соли дига мекунам. Майле соли дига гуфтанаш, моҳи дига гуфтанаш. Ки гарантия дода метавонад ки субҳи дига ай хоб мехеза. Бароям бародаро ҳаракат кунем ки дар вақти охирон нафастон гуфтисем пушаймон нашин. Пушаймон аз они нашен ки дар ҳаётон фақат неудача буд. И хубай. Одам дар охирон ҳаёташ аз они пушаймон намешава ки кора карда нобарор буд, кора карда нашуд. Одам аз ӯ пушаймон мешава ки накард, паправид накард. Чизе ки мехост накард аз хотири тарс. Ва ана ҳамҷода фикр да мезана ки яке мешид мекардам, ане ки уҷа дига шанс нест. Бароям бародаро стереотипа гӯш накунен, гапи халқа гӯш накунен, фалони чӣ мега накунен. Чӣ хеле ки дилтон мехоҳа ҳам хел зиндагӣ кунен. Ва бародаро дар бораи Европа гап мезанам, хеле ҳам шанс кам мондагиа, яъне ки на имрӯз видео агар рӯзи успеҳ кунам буброя, агар видео где-то 3 числа меброя, получается шумо 1 рӯз дига шанс дорен барои Европа рафтан. Марҳамат, номерои дар рӯи экран ҳастад, номерои WhatsApp алоқа кунен. Бе ташвиш бошен бародаро, ҳама 100% гарантияш қатъия. И ягон одами хеле машиник пашиник нестанд. Европа рафтанӣ бошен, рӯйхати ҷойҳои кор дар болои видео навишта шудагиай ва на первое время расходое ки шумо барои рафтан, барои виза ва дига корош мекунед, ҳамин расходтона шумо 50 на 50 мекунед, яъне ки 50% хитон меспорен, 50% ширкате ки шуморо даъват кардааст, баъдан дар ҷои кортон ки расиден ай ойликтон минус мекунанд. Шансай даст натен. Ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.